дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. станислав зас суханони раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалиро дастгирӣ кард. даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ ба анҷом расид. душанбе аз натиҷаи гуфтушуниди нави марзӣ бо ҷумҳурии қирғизистон хабар дод. дар душанбе масъалаи рушди иқтисоди сабз дар тоҷикистонро баррасӣ намуданд. санаҳои 7-9 декабри соли равон дар шоҳраҳои душанбе хуҷанд фаромадани тарма дар назар аст. ҳифзи сарҳади тоҷикистон ва афғонистонро бояд таҳким бахшид, гуфтанд раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ. дар ин хусус сарвари палатаи болоии парлумонии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷараёни ҷаласаи якҷояи 15-уми ассамблеяи парлумонии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ки дар Москав доир гардид изҳори назар намуданд, иттилоъ додааст Амид Ховар. муҳтарам рустами эмомалӣ аз вазъи кунунӣ дар кишвари ҳамсояи афғонистон изҳори нигаронӣ намуданд. ба ҳолати имрӯза нишондиҳандаи як таҳдиди воқеӣ ва муҳтамал ба манофии амнияти дастаҷамъона мебошад. дар чунин вазъият кишварҳои мо бояд ҷиҳати таъмин ва таҳкими сарҳадоти ҷанубии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ба ҳадди ақал расонидани таҳдиди хатар тадбирҳои фаврӣ андешанд, иброз доштанд муҳтарам рустами эмомалӣ. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олӣ ба афзоиши таҳдидҳо дар ҳоли ҳозир аз қаламрави Афғонистон, амсоли терроризм, ифротгароӣ, ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромилӣ аз ҷумла қочоқи маводи мухаддир таъкид намуданд. суханони муҳтарам рустами эмомалӣ роҷеъ ба он ки терроризм ва қочоқи маводи мухаддир аз таҳдидҳои асосӣ аз қаламрави Афғонистон ба шумор мераванд, аз ҷониби муншии умумии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас пуштибонӣ ёфтанд. дар минтақаи Осиёи марказӣ воқеан ҳам чолишҳо ва таҳдидҳои ношӣ аз қаламрави Афғонистон нигаронкунандаанд. ин қабл аз ҳама хавфи зиёди терроризм ва қочоқи маводи мухаддир мебошад, изҳор намуд Зас зимни суханронии худ дар ин ҷаласа. бино ба гуфти ӯ дар чунин шароит расонидани кӯмак ба Тоҷикистон ҷиҳати мустаҳкам сохтани сарҳадоташ бо Афғонистон масъалаи муҳими рӯз боқӣ мемонад. Станислав Зас илова намуд ки дар ҷаласаи қарибулвуқӯи гурӯҳи кории назди шӯрои вазирони корҳои хориҷии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба Афғонистон ки баргузории он санаи 8 декабри соли равон дар назар дошта шудааст, бояд пиромони ин масъала табодули амиқи дидгоҳҳо сурат бигирад. санаи 3 ноябри соли 2022 даъвати тирамоҳии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995-2004 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ ки давоми моҳҳои октябр ва ноябри соли равон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дошт, пурра ба анҷом расид. хотиррасон мекунем ки бо оғоз гардидани ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар нахустин рӯзи даъват вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон 4 навоҳии пойтахт, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва вилоятҳои Хатлону Суғд аз иҷрои пурраи нақшаи даъват гузориш доданд. бояд тазаккур дод ки агарчи иҷрои нақшаи даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар муҳлати муқаррар гардида, яъне давоми моҳҳои октябр ва ноябри соли равон ба итмом расида бошад ҳам, лекин тибқи моддаи 28 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, қарори раисони шаҳру ноҳияҳо ва бо тартиби муқаррар намудаи Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади гузаронидани омӯзиши пеш аз даъватӣ ва баҳри омода намудани шаҳрвандони синни даъватӣ, онҳо ба комиссариатҳои ҳарбии маҳалли истиқомат даъват карда мешаванд. вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои мамлакат ки дар самти сифатан ва дар сатҳи зарурӣ ташкилу ба роҳ мондани ҷалби шаҳрвандони синни даъватӣ пешсаф буданд, инчунин ба волидони ҷавонписароне ки фарзандонашон ихтиёрӣ ба комиссияҳои даъватӣ ҳозир гардиданд, изҳори сипосу миннатдорӣ менамояд. маврид ба зикр аст ки ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон даъвату гусели шаҳрвандони ҷинси мард аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар 2 мавсим баргузор карда мешаванд. аз ҷумла даъвати баҳории шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ аз 1 апрел оғоз гардида, он то охири моҳи май идома меёбад ва даъвати тирамоҳӣ бошад аз аввали моҳи октябр шурӯъ гардида дар охири моҳи ноябр ба анҷом мерасад.
ҷумҳуриҳои тоҷикистону қирғизистон тарҳи беш аз 17 километр марзи муштараки дигарро мувофиқа карданд. мулоқоти навбатии гурӯҳҳои кории топографии ҳайатҳои ҳукуматии тоҷикистон ва қирғизистон аз 1 то 6 декабр дар шаҳри Ботканд баргузор шуд, хабар медиҳад вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон. ба иттилои манбаъ, ҷонибҳо тавсифи лоиҳавии гузариши хатти сарҳади давлатиро ба масофаи беш аз 17 километр иҷро намуда, нақшаи вохӯриҳоро барои соли 2023 мувофиқа карданд. таъкид шудааст, ки мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор гардида, вохӯрии навбатӣ дар ҳудуди тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст. маврид ба зикр аст, ки нимаи моҳи ноябри соли равон раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ва ҳамтои қирғизаш Қамчибек Тошиев дар шаҳри Душанбе масоили марзиро баррасӣ карда, протоколи ҷадидро имзо намуданд. тафсилоти ин протокол ироа нашудааст. дар шаҳри Душанбе дар мавзӯи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади иқтисодӣ баргузор гардид, ки дар он муовини вазири рушди иқтисод ва савдо Фарҳод Воситиён сухан гуфт. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зикр гардид, ки дар доираи дастурусупоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди иқтисоди сабз дар кишвар корҳои назаррас амалӣ гардида истоданд. аз ҷумла дар доираи иҷрои вазифаҳои паёми президенти мамлакат аз санаи 21 декабри соли 2021 дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон, стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 таҳия гардида, санаи 30 сентябри соли ҷорӣ ба тасвиб расид. мақсади стратегияи мазкур гузарондани ислоҳоти дастурӣ, таъмини истифодаи самараноки сармояи табиӣ, ҷалби сармоягузорӣ, роҳандозии технологияи муосиру инноватсионӣ ва таҳкими ҳамкории байналмилалӣ дар самти иқтисоди сабз мебошад. ҳаҷми маблағгузории стратегияи мазкур беш аз 21 миллиард сомониро пешбинӣ намудааст, ки дар он дастгирии сармоягузории институтҳои молиявӣ ва шарикони рушд нақши калидӣ дорад. вобаста ба ин аз шарикони рушд даъват карда шуд, ки барои татбиқи саривақтӣ ва сифатноки стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 саҳми арзанда гузоранд. ҳамчунин дар бахшҳои алоҳидаи ҷамъомади мазкур аз ҷониби сардорони сарраёсатҳои вазорат вобаста ба масъалаҳои иқтисоди сабз ва мониторингу арзёбии ҳуҷҷатҳои стратегии кишвар рӯънамоҳо пешниҳод карда шуданд. санаҳои 7-9 декабри соли ҷорӣ дар шоҳроҳи Душанбе хуҷанд фаромадани тарма дар назар аст, иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба агентии обҳавошиносии Тоҷикистон. имрӯз дар вилояти мухтори Кӯҳсони Бадахшон ҳавои абрнок пешгӯӣ карда шуда, дар баъзе ноҳияҳои ғарбии вилоят дар баъзе ҳолатҳо бориши сусти барф ба амал меояд. дар вилояти Хатлон ҳавои асосан бебориш дар назар аст. дар ноҳияҳои Домунакӯҳ дар баъзе ҳолатҳо барф борида, дар баъзе ноҳияҳо тормех низ мефарояд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳавои абрнок шуда, дар водиҳо асосан ҳавои бебориш дар назар аст. дар шаҳри Душанбе ҳавои абрноки асосан бебориш пешгӯӣ карда шуда, тормех мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 0-2 дараҷа хунук ва рӯзона 5-7 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои абрнок шуда, дар водиҳо асосан ҳавои бебориш дар назар аст. дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ баъзан барф борида, дар баъзе ноҳияҳо тормех мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 4-9 дараҷа хунук, рӯзона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. аз ҷумла имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент абрнок пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 0 то 1 дараҷа хунук мешавад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.